ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад як навори кӯтоҳак аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, 1 дарвоза, 42 контейнер. Ҳам хел сатинои дубайскира мехоҳам нишон диҳам. нусхаҳои адраси ино нархи як либосаш 220 сомонай. бисёр ҳам нусхаҳои хушрӯи нав омадагиай. бинед дараҷа пештаракам буд, бо ҳозир бошад чанд нусхааш новинкаяй. хулоса як либосаш 220 сомон. касе ки мисол бисёр мегирад, бо арзонтарак мешава. донада 220 сомон. ина марҳамат, ана ин гулои новинкаш, нусхаҳои новинкаш. аз дигар чизошам нишон метиҳам сатинора. Сатина чӣ хеле медонед, пахтагии тозаи хушрӯвай, материалаш, рангошон ҳар ранг ҳастай. хубиш дар ин аз атласта ки мешувиша ира рангаш намерава. ана ин нусхааш будан. рангошон аҷоиб. материал ғавсакай, хушрӯвай, гарм намешави икати. бисёр вақт мепурсанд ки баъди дар тобистон пӯшида мешава намешава. мешава дӯстони азиз. хушрӯвай чӣ хеле медонед, сатин и материали пахтагиай. пахта гарм намегирад. ози бошад бо якчанд намудои дигар ҳаст. ана миноям сатинан, сатинои дубайски, бе лавдоманӣ, бе ҳичи мисол сангои дизайн доранд. нархошон 320 сомон, нархи як либосаш. бори дигар такрор мекунам, аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, 1 дарвоза, 42 контейнер. боқӣ ин буд видеои имрӯза. хайр.